Инҷо гузар, пинҳон шав, пинҳон шав. Он либосе ки қапидаи дастонат шиканад, Фаррух. Ин либосро ба кадом зане ки мегирӣ, рӯзи аввали пӯшиданаш иншолло рӯяш пур аз хок, доғи қаҳва, кетчуп шавад. Иншолло ки мешавад, Фаррух. Модар, чӣ шуд? Уф, дар бораи кадом зан гап мезанед? Дар бораи он зане ки либосро ба ӯ мегирад. Шояд барои шумо гирифта истодааст. Падарат ҳеҷ гоҳ ба ман либос нагирифтааст. Ҳамаи либосҳоро худатон мегиред охир. Ҳамин хел? Бале. Мебахшед, хонум, як либос гирифтам, дар танатон чен кунам мешавад? Ана он зан. Хело зебо, а? Туро месӯзонам, Фаррух, месӯзонам. Як тараф бист, як тараф бист. Бахшиш, бахшиш, инро гирифтанам лозим. Худоё, модарҷон, инро сар диҳед, модарҷон. Сар деҳ, Мелис, сар деҳ, духтар. Сар деҳ, модарҷон. Ташаккур, хонум зебо. Омада истодааст. Бахшиш, як чӣ пурсам? Либосҳои зимистониро намедонед дар кадом тараф аст? Не, мо аз куҷо донем? Магар мо инҷо чӣ кор мекунем, азизам? Бубахшед, нороҳат кардам, бубахшед. Не, не, Мелис аниқ чӣ ҳилае дорад, аниқ. Рафтем, то ки ӯро гум накунем. Рафтем, духтарам. Ҷуздонам дар куҷост? Рафтем, рафтем, зудтар. Модарҷон, оҳиста охирин. Рафтем. Ба фикрам, комиссар Унал ғамгин аст. Ту намедонӣ, байни ӯ ва Ҳале ягон мушкилие ҳаст? Сардорам Унал? Не, яъне ман ин хел ягон чизро пай набурдам. Ман пай бурдам. Ман Уналро хеле хуб мешиносам. Ин хел шуданаш мумкин аст. Аз дасти сардорам ҳама кор меояд. Ин хеле аҷиб аст. Наход барои калтакелосро дастгир накарданаш ин хел парешону ғамгин шавад. Бале, як чизро гӯям, дар сараш фақат калтакелас аст. Ҳамин хел? Албатта, ҳатто сабаби вайрон будани муносибати акай Унал хати янга ҳале ҳамин калтакелас аст. Яъне то ҳамин дараҷа? Хо, ба худо. Гӯш кун, ба ту як чизро гӯям. Сардорам як маротиба дар газета баромад. Янга ҳале ҳамаро ба по хезонд. Ман бошам халати янга ҳалеро пӯшидам. Ана ҳикояи дуру дароз аст, кор аз куҷо сар мезанад. Аммо комиссар Унал ҳеҷ гуноҳе надорад. Ба гузашта салавот мегӯяд. Акай Унал шери нарай. Левент, ҳа, инро ба амнияти шаҳр бурда расон. Амратонро ба ҷо меорам, сардорам. Унал, биё ба тарабхона бо ҳам барои хӯрухӯрӣ равем. Тарабхона? Бале. Пас Левент ҳам биёяд. Чи? Левент омада наметавонад, чунки ман ба ӯ парванда додам. Дарҳол онро дида баромаданаш дар кор аст, ҳамин тавр не? Чӣ? Биё, Унал, ман хеле гурусна, маро наранҷон. Майлаш набошад. Дар он ҷо як ҷой ҳаст, боқилаҷонро бисёр хуб мепазанд, ҳамон ҷо меравем. Инро бина, боз сардорам хӯроки бақлаҷон мегӯяд. Ин зан, ин зан нияташ вайрон аст. Ин зан ба сардорам ошиқ аст. Бинохир сардаронро ба хӯрокхӯрӣ мебарад. Э, садқаамун набере бобои Акрамат кунам. Ба худо, саломат бошед, оғои Халил. Агар шумо намебудед, аз уҳдаи ин кор чӣ хел мебаромадем? Ин хел нагӯед, домуло, мо ҳама вақт дар бари шумо ҳастем. Хайр, биёед, ба намоз дер намонем. Зиёҷон, мо ҳам ба хона меравем, азизам. Майлаш, Зуҳроҷон. Ман чӣ гуфта истодам? Охир аз ӯ ҷудо шудам. Хабар мегирем. Майлаш, азизам. Устод, то ба масҷид расидан як савол дорам, пурсам? Майлаш, пурс. Худоҳофиз. Устод, вақте ки инсон вафот мекунад, дар он дунё Офарин, Зуҳроҷон, ба худо офарин ба ту. Он ҳаракати охирон кардаат бисёр олиҷаноб буд. Дидӣ, афташ дар он ҷо чӣ хел шуд? Магар надидӣ? Фаҳмид, ки аз домулло зиёд ҷудо нашудаем. Албатта фаҳмад. Беодоб. Рафтем. Ба Баъд аз тарк кардани сигор ба хӯрдани боқлаҷон оғоз кардам. Дар натиҷа ҳар дуяш никотин дорад. Аз ҳамон рӯз эътиборан боқлаҷон мехӯрам. Хато нафаҳм, яъне ба ҷои хӯрок мехӯрам. Азизам, дар куҷое? Чӣ кор карда истодаӣ? Хубам. Ту чӣ хел ҳастӣ? Чӣ хеле гуфта напурсидам. Дар куҷое? Чӣ кор карда истодаӣ гуфта пурсидам. Дар ҷоям. Дар макони ҳар вақта? Макони ҳар вақта гуфта чиро дар назар дорӣ? Дар чӣ, азизам? Дар чӣ? Дар шӯъба охир. Яъне дар шӯъбаи, а? Азизам, гӯш кун, чӣ? Ҳоло ҳеҷ бекор нестам. Як гунаҳгорро пурсупос дорам. Бешараф дурӯғ гуфта истодааст. Бояд хомӯш кунам. Вай, бешарафро пурсупос бикун, хуб? Аз ӯ аризаашро бигир. Майлаш, азизам, то боздид. То ҳоло мебинӣ она бо ин рафтори кардагият. Дурӯғгӯй. Уф, лекин борида. Ё бисмиллоҳ. Ҳиҷрӣ. Устод. Чатратро кушодаӣ, пешатро намебинӣ. Устод, хуб шуд рӯбарӯ шудем. Ман як савол дорам, устод. Ё худо тавба, чӣ хуш рӯбарӯ шудем, ҳиҷрӣ, бипурс. Устод, чӣ хеле медонем дунё тоб мехӯрад. Бале. Моҳтоб ҳам тоб мехӯрад, а? Бале. Устод, сайёраи мо дар атрофи худ ва дар атрофи дигар сайёраҳо тоб мехӯрад, а? Офарин, ҳиҷрӣ писарам, ту инҳоро аз куҷо медонӣ? Ташаккури зиёд, устод, саломат бошед. Устод, сайёраҳои дигар ҳам дар атрофи сайёраи мо тоб мехӯрад, а? Ё худо, бале, ҳамаш дар атрофи якдигар тоб мехӯранд. Акнун саволатро бипурс. Устод, хайр, чаро мо тоб намехӯрем? Магар мо тоб нахӯрда мемонем, ҳиҷрӣ? Мо ҳам тоб мехӯрем, лекин ҳангоми тоб хӯрдан ба якдигар намегӯем. Аз ҳамин сабаб тоб хӯрданамонро намефаҳмем. Ту ҳоло дар ин ҷо ист, ман як тоб хӯрда биёям. Майлаш, устод. Хайр. Ё худо, ин чӣ хел одами аҷиб аст. Ҳиҷрибой? Амаки Халил? Чаро ин хел истодаӣ? Устод гуфт, ки ту дар ин ҷо ист, ман як тоб хӯрда меоям. Кай меояд ӯ? Намедонам. Ӯ ба куҷо рафт? Ба худо намедонам. Ё худоё, набошад интизор шав. Меоям гуфта бошад, меояд. Шумо ҳам як тоб хӯрда биёед. Солҳои дароз бо ман гашта гуфтӣ, ки оиладор мешавем. Ҳоло ҷудо шудан мехоҳӣ, ҳа? Робия, ту маро хато фаҳмида истодаӣ. Охир ман бас аст акнун. Ту маро беҳуда дошта истодаӣ, Фирӯз. Акнун ба ту бовар намекунам, худамро мекушам. Истед, хонум, ин хел накунед. Гӯш кунед, ба коратон дахолат кардан намехоҳам, аммо ҳаёт бисёр зебо ва пурарзиш аст. Ин хел накунед, лутфан. Ман аз ин хел гапҳо серам. Аллакай мурда халос шудан мехоҳам ман. Не, гӯш кунед. Бинед, ману Уналро барои якҷоя шудани мо солҳо лозим буданд. Яъне рӯзҳое буданд, ки ман фикр мекардам, ки ӯ маро дӯст намедорад, аммо Унал доим маро интизор будааст. Ҳамин тавр не? А? Аммо Унал, ту чӣ хел ин корро бо ман мекунӣ, а? Беҳуда маро медорад, мегӯям, фиреб мекунад, мефаҳмед? Не, шумо хато карда истодаед. Ман ҳам хато кардам, ман ҳам хато кардам, аммо мубориза бурдам, сарфи назар накардам. Унал, ту ҳам ягон чиз бигӯ, охир. Сарвиноз, ин охир дуруст нест. Куҷояш нодуруст? Ҳаёти як инсонро наҷот додан дуруст нест, магар? Дуруст, дуруст, майла. Чӣ, хонум, дар ҳақиқат Сарвиноз рост мегӯяд. Беҳуда нагуфтанд, яъне сабр талх аст, вале меваи ширин дорад. Ҳамин хел не? Сабр ҳам то ҷоест, охир, то ҷоест. То кай интизор шавам, худамро мекушам. Не, хонум, ҳоло ба дӯстдоштатон назар карда дар рӯяш мебинад, ки бо шумо бисёр дар муддати кӯтоҳ оиладор мешавад. Ҳамин хел не? Шумо ҳам ягон чиз бигӯед, охир. Бале, ҷонам, Хеле хуб. Ҳоло ки оштӣ шудед, хурсандона наздик шавед. Дасти якдигарро доред. Хурсандона оғӯш кунед монанди мо. Он кортро партоед. Партоед. Бисёр хуб, бале. Корти хунукро не, муҳаббати гармро оғӯш гиред. Хонум, даст ба даст кунед. Айнан монанди мо. Бисёр хуб. Офарин, бале. Ин хел фаромӯш накунед, ки дар ҳаёт аз ҳама чизи бад якдигарро беҳуда доштан ва фиреб кардан аст. Шарм надошта инро боз ту мегӯӣ? Худо шуморо ҷазо диҳад. Ҳале, занакҷонам. Занакҷонам? Дасти маъшуқатро дошта боз маро занакҷонам мегӯӣ, Унал? Гӯш кунед, хонум Ҳале, мо ҳоло дар амалиёт ҳастем, ба кори мо монеъ шуда истодаед. Ба корамон монеъ шуда истодаед инҷо. Зани разил, ту агар камтар номус медоштӣ, ба марди зандор намечаспӣ. Ҳале, ҳале, ин хел накун, азизам, гӯш кун, нара. Ин хел чиз баъзан дар ҳаёт мешавад. Ино аз мо дида бадтар буданд. Биё, ҷонам, шинем. Ай, ай, ай! Модарҷон, беҳуда худатонро азоб надиҳед. Падарам ҳеҷ гоҳ шуморо фиреб намекунад. Ай, Мелис, ай, Мелис, бисёр асабиям, Мелис, бисёр асабиям. Девона мешавам, девона, худамро дошта наметавонам. Модарҷон, ором шавед, маро тарсонда истодаед, модарҷон. Майлаш, майлаш, Мелис, майлаш, азизакам, ором мешавам. Гӯш кун, агар монанди гуфтаат, агар Фарух он либосро барои ман гирифта бошад, мушкилӣ ҳал мешавад. Аммо агар барои ман нагирифта бошад, ана баъд ӯ мебинад чӣ кор мекунам бо ӯ. Ох, бало занад. Либосе ки барои Тулин гирифта будам, дар такси фаромӯшаш кардам. Ҳайф шуд, а? Хайр, ҳеҷ гап не. Рафту чӣ кор кунам? Насибаш набудаст. Фарух, чаро дар дастат ягон чиз нест? Чӣ? Инро бина, боз худашро ба нодонӣ меандозад. Дар дастат чаро ягон чиз нест, а? Чаро? Бояд чӣ мешуд, Тулин? Ё ки ту ягон чиз хостӣ, ки ман наовардам? Инро бин, боз гап мезанад, а? Ҳам фиреб мекунад, ҳам одамро беақл фикр мекунад. Девона мешавам охир. Модарҷон, хоҳиш мекунам, ором шавед. Чӣ хел фиреб кардам, Тулин? Ту хуб ақлатро хӯрдӣ, а, Тулин? Фарух, имрӯз туро дар мағоза дидем. Мелис ҳам шоҳид аст. Либос гирифта истода будӣ. Ҳамин хел, а? Ту маро таъқиб карда истодаӣ. Ту ба ман рашк дорӣ, а? Инро бина, боз писхан мекунад. Ҳоло дар ҳамин ҷо дам карда мекафам. Фарух, либосро ба кӣ додӣ мегӯям? Ба кӣ додӣ? Аз ту мепурсам, Фарух, либосро ба кӣ додӣ? Занакҷонам, ман он либосро барои ту гирифтам, лекин дар такси фаромӯш кардам охир. Дурӯғгӯ, дурӯғгӯи разил, дар такси фаромӯш карда будааст. Гов гирифта ба кӯҳ гурехт мегуфтӣ, бисёртар бовариам меомад, Фарух. О, сар шуд. Э, магар ту худат нагуфта будӣ, ки маро ба ягон ҷо ба тамошо ба саргашт намебарӣ охир? Охир ман ҳамон либосро барои ту гирифта будам, ки ба барат карда ба ягон ҷо хӯрохӯрӣ равем охир. Ана дидед, модарҷон, беҳуда воҳима кардед. Не, не, ман ба инҳо бовар надорам, Фарух. Қоил шав, гӯш кун, қоил шав, то ман ҳам ором шаваму ту ҳам ором шав. Росташро гӯ, то ҳарду ором шавем. Эй, охир бас аст акнун. Ба худо бас аст. Ту ҳам воҳима кардӣ. Ман рафтам, хоб мекунам. Ту хоб кун, хоб кун, дам гирифта хоб кун, хоб кун, Фарух, чунки хеле монда шудаӣ. Девона мешавам, девона мешавам. Дидӣ, либосро наовард, девона мешавам. Шуд акнун, модарҷон, ором шавед. Дидӣ, маро беақл фикр мекунад, я сари худат кор намекунад. Э, кӯдак. А, одам? Маро одам гуфтӣ? Бале, туро гуфтам. Магар ту одам нестӣ? Бале, одам ҳастам. Хайр, баъд. Э, бисёр гап назан, э, инҷо биё. Кани, кани. Э, чӣ кор мекунед? Маро ба куҷо мебаред? Э, хомӯш шав, бисёр гап назан. Оҳ, ин чӣ қадар зебо будааст. Ман Ман супер қаҳрамонам. Ака, киро наҷот медиҳем? Ин кӯдак ин қадар лақӣ будааст. Гапро кам кун, хомӯшист. Ака, зудтар бошед, вақтро аз даст медиҳем. Сардор, кӯдакро овардем. Ҳамин? Бале, сардор. Даъват кардӣ, омадем, шеф. Вазифаи ман аз чӣ иборат аст? Шеф, ин чӣ мегӯяд? Ҳей, ту ҳамаи чизро намефаҳмидаӣ. Ягон вазифаи махфӣ бошад, чаро то ин ҷо маро монда кардӣ? Чӣ хел вазифаи махфӣ? Мо туро дӯст дидем, писарам, дӯст дидем. Маро дуздидаед? Шумо ба ин кӯдак нагуфтед, ки мо ӯро дуздидаем. Сардор, нагуфтем, дарҳол бардоштем. Ин кортон маъқул нашуд. Агар дуздида бошед, ҳамаашро ошкор гап мезанем. Ин кӯдак чӣ мегӯяд? Падарат омада туро наҷот диҳад. Падарам? Падарамро ба ин кор ҳамроҳ накунед. Ин кондиционер кор накардиста чӣ? Инаш кӣ бошад? Лабай. Писара дар дастамон. Чӣ хел писар? Ман писар надорам. Домуло, илларо як тараф гузор. Ба мушкиле гирифтор шудӣ, мегӯӣ ки писар надорам. Аз худат шарм дор, аз худат. Ой бародар, ту чиҳо мегӯӣ? Гир бо падарат гап зан. Алё, домуло. Алё, Саидҷон, ин туӣ? Бале, манам. Ту бо он одамон чӣ кор мекунӣ? Кистанд онҳо? Ман ба ту нагуфта будам, ки маро писарам нагӯ, ҳа? Падарҷон. Ой Саид, ту чӣ гуфта истодаӣ? Одамон мегӯянд, ки писарат дар дасти мо, ту бошӣ падар мегӯӣ. Саидҷон? Падар, наҷот деҳ. Ин дафъа ту маро наҷот деҳ, дафъаи дигар ман туро наҷот медиҳам. Телефонро ба ман деҳ. Писаратро шунидӣ? Ой бародар, шумо кистед? Аз кӯдак чӣ мехоҳед? Ӯро сар диҳед. Ба инҷо биё, ки буданамро мебинӣ. Агар писаратро наҷот додан хоҳӣ, ба офиси назди гардиш биё. Боз ба полис хабар надиҳ, а? Ба худо ба полис хабар диҳед, ман худам намеоям. Ту чӣ мегӯӣ, а? Бисёр гап назан, зуд биё. Ё худоё тавба. Чӣ гап шуда? Ман аз куҷо донам? Писарат дар дастамон мегӯяд кӯдак Саид. Саидро дуздиданд. Кӣ дуздидааст? Аз куҷо донам? Пеш дар роҳ рафтем. Чӣ кор мекунем? Чӣ хел чӣ кор мекунем? Кӯдакро наҷот медиҳем. Як касе нест худ моро наҷот диҳад. Писарам падарат аз ту девона будааст. Ой, ман ба ӯ писаратро дуздидем, ба полис хабар наде гуфтам, ӯ бошад ба ман ту ба полис хабар де гуфт. Ин девона аст, а? Ман писари туро дуздидам, чаро ба полис хабар диҳам? Ё худои тавба, ин домуло магар беақл аст? Сардор, агар ӯ ақл медошт, шуморо бо сараш намезад. Ой, ту бо ман чӣ хел гап мезанӣ? Забони ту бисёр дароз шудааст. Ин кор тамом шавад, забонатро кӯтоҳ мекунам. Мушкилӣ дар чист? Барои ман шуда баҳс накунед. Даматро гир. Худо нигоҳ дорад, ақаллан ба кӯдак ягон зарар нарасад. Э, ту ҳамин сағираро дӯст доштӣ чӣ? Вай кӯдак аст, чӣ хел дӯст намедорӣ? Албатта, келас келасчаро дӯст медорад. Шавкат, беҳуда гап назан, аз барои худо. Бародар, гӯш кун, чун ба он ҷо меравем, мебинӣ ки Саидҷонро аз дасти онҳо не, онҳоро аз дасти Саидҷон наҷот медиҳем. Э, биё зуд равем, магар кӯдакро медузданд? Э, шефи буқаҳо, шеф, командон. Алло, гапа нафаҳмидӣ, э калахавс? Чӣ мегӯӣ? Чӣ мехоҳӣ? Бодомулозиё, бахшиш, бо падари ман чӣ кор дорӣ? Ҷанг кардед? Баҳс кардем. Шапати явдорат зад? Маро гӯш кун, ман аз ҳеҷ кас мушт намехӯрам, фаҳмидӣ? Албатта, албатта. Писарам, домуло гуфтем, имом гуфтем, ҳурмат кардем, аммо аз ҳад гузаронд. Набошад маро дар ҳаёт зада наметавонад. Албатта, албатта. Маро гӯш кун, ту ба ман ин хел бале бале гуфта маро девона накун. Ё худо тавба, ту девона мешудаеву ман кӯдак ҳастам. Чаро ба ман кӯдакбор сухан намегӯӣ? Беақли калахавс? Кӯдак бошӣ, кӯдакиятро дон. Майлаш, майлаш, хомӯш шудам. Командон, телефонат бозӣ дорад? Камтар бозӣ кунам? Телефони ман бозӣ бозӣ надорад. Интернет нагирам. Ту ҳам хомӯш шудани маро мехоҳӣ? Чӣ телефон дорӣ? Айфон 7 дорӣ ё ки чормағзшиканак? Гир, аз интернет гир. Ман бо Бояд ба ҳоҷатхона барам ки ҳаминҷа тар мекунам. Ё худо, дарди ин тамомшавӣ надорад. Эй, инро гирифта ба ҳоҷатхона баред. Ту ягон галемӣ? Бале. Бо ман фикр кардам ки ту одами баақлӣ. Вой худо, ин чӣ буд? Худо занад, бало занад, чӣ буд? Ин ҳуҷҷатро ба хазина бигзор. Итоат. Сардорам, як хабари дуздида шудани як кӯдак омад. Дар натиҷаи муайян кардани шахсони дуздида одамони наҷии анбур баромаданд. Ягон хато нашуда бошад, Левент. Наҷии анбур кӯдак намедуздад. Ин наҷии анбур кист? Ҷинояткоре ки ҷустуҷӯяш дорем. Бачаҳо, зуд омода шавед, ба амалиёт меравем. Зуд бошед, зуд, зуд, зуд. Амалиёт. Ман ҳам ҳамроҳи шумо. Ту ба куҷо? Шин, шин, шин дар ҷоя. Сардорам, мо якҷоя ба амалиёт намеравем. Бара худо мурда таяму тараф биёрад. А бача, мо ба мирӯзон амалиёт сасидем. Оҳиста. Алё, лабай, калағавз гӯш мекунад. Ҳай! Тамом, тамом, хомӯш кардам. Там ту ба медорӣ, бисёр дарвозабони бад будаӣ. Падари ин кӯдак дар куҷост? Чӣ шуд, аз ман безор шидӣ? Писаракам, ту чаро ин қадар бисёр гап мезанӣ? Оҳистаи. Сардор, агар хоҳед кӯдакро сар диҳем, равад. Он одам ба ҳар ҳол ба инҷо меояд. Ӯро хуб латукӯб мекунем, меравад. Ту роҳи хонаатонро ёфта метавонӣ? Чизе ки боша, ҳози кофта меёвам, лекин ба шарте ки калағавз телефон шамара падарка мекунад. Ман ба шумо гуфтам ки ҷои сустии одамро ёбед, шумо рафта силоҳи махфии он одамро гирифтаед, а? Ҳушёр нестед. Аз куҷо медонем, сардор? Охир кӯдаки оддӣ фикр кардем ӯро. Ҳой ҳайдар, корҳои ахират ҳамаш фаҷ. Туро даф мекунам. Ба худо, сардор, маро ба дигар гурӯҳҳо бисёр таклиф дорам. Худатон медонед ку. Ба ман шарт мегузорӣ? Ҳой, туро рондам, туро рондам, даф шуда рав. Рав! Бия, калағавз. Исто, бало занад, бар падарат лаънат. Исто мегӯям, биё. Эй, инҷо биё, инҷо биё, нагурез. Инҷо биё, инҷо биё, нагурез. Инҷо биё, ҳой. Туро аз баландӣ мепартоям. Нагурез мегӯм, инҷо биё. Ҳайдар, омада маро наҷот диҳам, хел биё. Маро шумо рондед ку, сардор, ман дигар ёрӣ расонда наметавонам. Ман шӯхӣ кардам, биё, ба кор мегирам, биё. Наҷот деҳ, вой доде. Вой дод, бар падарат лаънат. Ой, кӯдак, ту чикор кардаи истодаӣ? Ай, бар падар. Гум шавем, вой дод. Вой дод. Вой, вой. Бар падарат лаънат, бар падари ҳар дуятон лаънат. Ҳамбинашо, меояд ку, яде та шапоти овдорат мезанам. Туро мекушам, ин кӯдак. Вақти хобам шуди, падарам куҷо шид? Чӣ хеле ки дер кардестай. Падари ин сабилӣ куҷо шуд? Ма дар ҳамин ҷо меғелам, падарам ки ёма мара бедор кунед. Дар ҳамин ҷоҳо бояд бошад. Шавкат. Чӣ гап шуд? Дар дохиланд. Дар дарун. Дар дохиланд? Бародар, инҷоҳо ором аст, боз ягон дом набошад? Дом бошад, дом. Кӯдакро танҳо намемонем. Бародар, ман як бор бинам, бахшиш. Ин калони мафия будааст. Ман хиёл кардам ягон шогирдча. Чӣ гуфта истодаӣ? Боз ду одами дигар инро бинам. Бародар, ба ин одам чӣ шудааст ин хел? Сараш баста, дар пояш пойафзол нест. Аз куҷо донам? Шояд Саид кардааст. Ман гуфтам ки ин одамҳоро наҷотдиҳӣ меравем. Биё рафтем наҷот диҳем, савоб мегирем. Кӯдак дар он ҷо хоб аст. Ита ширин хобае. Шавкат, бародар, ту ба сари кӯча баромада интизор шав. Дар назди он мошин назорат кун, ман ба дарун дароям. Ман қатил мерам. Шавкат, гуфтаамро иҷро кун. Э, чаро ман нарам? Зуд бош, Шавкат, зудтар. Дар ҷоят ист. Оҳиста оҳиста дастонатро бардор. Акнун оҳиста оҳиста ба тарафи ман гард. Бигард! Бигард мегӯям! Бигард! Дастгир кунед инҳоро! Ранги кинои Терминатор шудам. Аз ин корат ҳаловат бурда истодаӣ, рогар. Чӣ кор кунам, падар? Маро падар нагӯй. Ту ҳам писарам нагӯ, охи ном дорам. Э, бародар, чӣ қадер омадӣ, мурдум ай назорат кунӣ? Худоро шукр, ки назорат карда истодаӣ, аҳмақ. Полисҳо омаданд. Рост мегӯӣ? Ман ҳам хе нигоҳ доштам, ягон кас нагзашт, чӣ хе гузаштан ӯ? Ё худоё, ин чӣ хел одам ҳастанд? Акай Шавкат, ранги хирс хоб мегирӣ бо гавзани табиӣ? Дам табиӣ хардур. Зуд бош, Шавкат, рафтем, мегурезем. Шумо мошин надоштед, як рӯбара якҷо гирифтед? Махсус барои шумо гирифтем, ҷаноби Саидҷон, мошини давлатӣ. Амонат гирифтем, ҳозир рафта дар ҷояш мегузорем. Рафтем. Зуд бош, зуд. Вой, вой, акам, дастам оҳиста дор. Хуб ҳасти, Сарвиноз? Хубам, худат чӣ хел? Хубам. Ба фикрам, ҳамашро дастгир кардем. Дастгир кардем, аммо яктоаш гурехт. Ҳама вақт яктоаш мегурезад. Биё, рафтем. Рафтем. Э, ту падару модар надорӣ, э, сағира? Ҳеҷ набуд. Бародаро, ин шавқати шумо намешавад? Не, намешавад. Ту ба назди падару модарат, ба хонаи худат рафт. Саидҷон, писарам, писарам, дар ин соат дар берун чӣ кор мекунӣ, харбача? Инҷо биё. Саидҷон, инҷо биё. Шумо падари Саидҷон ҳастед? Бале, ман падараш ҳастам. Аҳа, падар буданатро акнун ба ёд овардӣ. Тавба, тавба. Шумо бошед модараш? Бале, модараш ҳастам. Модар буданаш нав ба сарат омад. Маро гӯш кун, Хайрӣ, дар пеши ин одамо даҳони маро накушо, ки агар кушоям чӣ мешавад, Гулӣ? Кушо, кушо. Гӯш кун, Хайрӣ, асабҳоямро вайрон накун, ки пушаймон мешавӣ. Ман пушаймон мешудам, хонум Гулӣ. Дар асли ту пушаймон мешавӣ. Ман чаро охир дар ин соат бо ту гап зада истодам? Ман меравам. Ту маро нагирифта ба куҷо меравӣ? Маро девона накун, Хайрӣ. Гӯш кун, умри маро сарф кардӣ, беҳуда сарф кардӣ, а? Ман умратро беҳуда сарф кардам? Дар асл ту умри маро беҳуда сарф кардӣ. Инҳо кӯдакашонро фаромӯш карда мераванд. Бесе, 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 куҷо? Бародар, чаро дастони чиркинатро дар мошини ман тоза кардӣ? Яке ҳавасам кард. Сағирата бигир охи. Гулӣ, бин, аз пушти ту кӯдакро фаромӯш кардем. Ё Худоё, тавба, аз пушти ман будааст, дар асл аз пушти ту. Аз пушти ман? Ҳа? Бисёр гап назан, гап назан. Ту чиҳо мегӯӣ? Гап назанам, а? Ту даҳони маро напӯш. Ҳақ надорӣ. Даро, писарам, ба мошин савор шав. Ҳамаи айб дар ман аст, ҳа? Кош ки ягон зани дигар мегирифтам. Рав, гир. Бешавҳар мемондӣ. Кош ки бешавҳар мемондаму туро намедидам. Балоро ба сӯи боварам. Ман нафаҳмидам, ки чаро ин писар шабу рӯз дар кӯчаҳо мегардад. Падару модар ин хел бошад, кӯдак албатта аз хона мегурезад. Ба худо, инҳо авлоди девона буданд. Шавкат, биё мо ҳам равем. Уф. Уф, Селин, ман чӣ кор мекунам, а? Ин Зиё хеле якравӣ дорад. Зӯро, аввал ором шав, баъд фикр мекунем. Бобоям ҳам ба ҷуз Зиё Зиё гуфтан дигар чизе намегӯяд. Оҳ, барои келас келас чой дам кардам. Э, ин хел хавоқӣ нигоҳ накун. Мегӯӣ Зуҳроро ман ҷудо карда бошам айто. Ягон кор карда тура бо бобии Акрам оштӣ кардан дар коре. Оштӣ шавем, чӣ мешавад? Тӯй мехӯрем, бародар. Доим як тарона, як тарона. Духтар маро дӯст намедорад охир. Домулло Зиё маро ҳеҷ дӯст намедорад. Худаш чӣ гапе? Дӯст намедорад. Худоё, тавба, гӯё аз рости оила дур мешавем. Азизи ман, ҳамчун инсон мегӯям, айни ҳол нисбати ман як равӣ дорад, инро ҳис мекунам. Бародар, гӯш кун. Ин хел ноумедӣ ба ту зебанда нест. Ман аз рӯзи аввал медонистам, ки дили Зуҳроро ту ба даст меёрӣ, бародар, бовар дорам. Бешӯхӣ гуфтестам ба худо. Ту ҳоло ноумед нашав, Зуҳроҷон. Ман бовар дорам. Ту коре карда, албатта дили домулло Зиёро меёбӣ. Беҳуда маро умедвор накун, Селин. Яъне, охир ҳоло чӣ хел гӯям, аз рӯи чизҳои фаҳмондаи шумо дар бораи шуморо фиреб кардани акаи Фаррух ягон натиҷа намебарояд. Охир ягон далел нест. Бале, модар, Сами рост мегӯяд. Фиреб мекунад охир. Боз чӣ хел исбот шавад? Ман дар ҳиссиётам қатъиян хато намекунам. Не, не, аниқ ӯ маро фиреб мекунад. Ҳа, агар дар аслаш назар кунем, аз чашми ман ҳам дур нест. Яъне вақтҳои охир ба худаш бисёр аҳамият медиҳад. Масалан, тарзу намудашро иваз кард. Шунав, гӯш кун, Мелис чӣ мегӯяд. Ман ягон чиз гуфта истодам, ман ягон чиз гуфта истодам, аммо сари ту намефаҳмад, ягон чизро намефаҳмад. Сами. Ҳам модарат рост мегӯяд? Албатта ки рост мегӯяд. Албатта ӯ маро фиреб мекунад. Албатта рост мегӯяд. Яъне дар падарат тағйиротҳои ба чашм намоён аст, ки инро ҳеҷ кас рад карда наметавонад. Падари ман ин хел корҳоро намекунад. Мелис, Мелис, гӯш кун, хуб фикр карда тарафатро интихоб кун, духтарам. Тарафатро интихоб кун. Маро интихоб мекунӣ ё падаратро? Ба худо, агар ҷудо шавем, туро ба падарат медиҳам. Апаҷон, Унал ба ман хиёнат кард. Чӣ? Апаҷон, язнаи Унал ин хел корро намекунад. Ман дина ба ту гуфта натавонистам. Дар академияи полис якто духтар будааст, дӯст доштааш. Дина ҳардуяшонро даст ба даст дидам. Апаҷон, шояд дар назарат намудааст, язнаи Унал ин корро намекунад. Эй Зуҳро, дидам, мегӯям, бо чашмони худам дидам, ҳар дуяшон даст ба даст буданд. Шояд нодуруст дидаӣ? А? Охир язнаи Унал ин корро намекунад. Чаро накунад? Ӯ ҳам мард нест? Ҳамаи мардон мекунанд, инҳо ҳамаашон яканд. Ту ҳам ба ин домулло зиёд бовар накун. Ба фикри ман ӯ ҳам туро фиреб мекунад. Вой ман накун. Дар бораи домулло зиёд гап зада истодаем. Хайр, домулло будааст, чӣ фарқ дорад, Селинҷон? Мард нест, ҳамааш як аст. Ӯ ҳам мекунад. Ҳам ин кори кардааш магар ягон шарҳ дорад? Чаро ногаҳон аз ин ҷо кӯчида рафт? Чаро аҷабо? Чунки ба фикри ман ӯ ҳам туро фиреб мекунад. Чунки шояд бо ягон зани бой ва зеботар шинос шуд, ё ин ки аз ту безор шуд. Апаҷон? Чӣ апаҷон? Апаҷон, апаҷон, Зуҳро, намефаҳмӣ, а? Ман туро огоҳ кардани ҳастам. Ин қадар сода нашав. Унал бо ман ҳамин хел рафтор кард. Унал хиёнат кард. Апа, як дақиқа ист. Зуҳроҷон, бегзор каме танҳо истад. Домулло зиёи мешинохтагии ман асло ин хел кор намекунад. Яъне дар ҳақиқат ӯ домулло аст. Майлаш, ба фикри ман ҳам ҳамин хел аст. Ту дуруст, ман ғазабашро овардам, вале дар зимистон баромада рафтанаш чӣ маъне дорад? Сафсата нагӯй, Зуҳро. Аниқ дар ҳаёташ ягон зан ҳаст, Селин. Э не. Сева. Сева. Сарвиноз. Лабай Унал. Чӣ гуфтанӣ будам? Аз ту мумкин аст як чӣ хоҳиш кунам? Албатта. Аҷабо, бо ҳале гап мезанӣ? Ҳоло ӯ моро дид ку. Хато фаҳмидааст. Агар ман занг занам, маро гӯш намекунад. Шояд гапи туро гӯш кунад. Албатта. Бисёр ғамгин нашав. Ман занг зада ба ӯ мегӯям, ки дар байни мо ягон чиз нест. Ташаккури зиёд. Хоҳиш мекунам. Боз ягон фармони дигар дорӣ, комиссар Унал? Не, танҳо ҳамин қадарашро кун, бас аст. Майлаш, то боздид. То боздид. Уф, але, уф. Зуҳро? Бобоҷон, ҳолатон хуб аст? Хубам. Ба куҷо? Ба кор, бобоҷон. Зуҳро, ба домулло Зиё бигӯ, бигоҳ як маро хабар гирад. Ба ӯ гап дорам. Муҳим аст. Майлаш, бобоҷон. Чой овардам. Ташаккури зиёд, хонум Севал. Раҳмат. Ташаккур. Иштиёйтон. Дина шаб дар хонаи наватон бароҳат хоб кардед, домулло? Бале, хуб хоб кардем. Гуфтамонам, барои ҳамаи хизматҳоятон фаромӯш кардам ташаккур гӯям. Шумо намебудед, мо дар хона ҷобаҷо намешудем. Ҳеҷ гап не, домулло. Магар ин хел мешавад. Саломат бошед. Уф, калҳои мо меоянд. Дар сараш тавлак занам? Бо иштиҳои том, домулло. Моро ҳамроҳӣ кунед. Не, раҳмат, мо субҳона кардем, домулло. Домулло, дӯстам Ҷамил барои як гапи муҳимро гуфтан ба пеши шумо омадааст. Ба хайр аст? Ба хайр аст, ба хайр. Ҷамилҷон, ту ба домулло фаҳмон. Домулло, чӣ қадар ташаккур гуфтанамро намедонам. Ҳамаи гуфтаҳои шуморо кардам. Бовар кунед, ҳамсарам ба ман рашк карданро оғоз кард. Ташаккури зиёд. Хоҳиш мекунам, ҳеҷ гап не. Домулло, бисёр кори савоб кардем. Аз барои худо нишаста як чой нӯшед охир. Марҳамат. Майлаш, мешинем. Хонам Севал. Шавкат, ду чой бигӯ. Севалҷон, ду чой дига барои бародарои мо биёр. Ҳозир, як лаҳза. Як тоаш кабуд бошад. Майлаш. Акай Ҷамил? Лабай? Бахшиш ака, камтар вақтона мегирам, бахшиш. Марҳамат, чӣ буд? Ягон чизи муҳим нест. Ман ба домулло Зиё оиди масъалаҳои молиявӣ мушовирӣ мекунам дар айни замон. Яъне продюсери домулло Зиё ҳастам да ака. Вай худаш шарм мекунад, ака. Рости гап, чӣ гуфтанатро нафаҳмидам. Ягон проблема ҳаст? Ягон проблема нест, акаҷон. Як чиза сафедӣ мегӯянд, ҳаққи хизмат мегӯянд, яъне ки кисара букор, акаҷон. Ана мехел. Яктаи дигар. Ташаккури зиёд. Ошам ба те охир. Ба дили кушод, ака. Албатта, ҷаноб, ба духтури ишқамон ҳама чиз ҳалол буд. Яъне гуфтанем, ки худ якум муштарии мо нест, акаҷон. Кортон барор гира, ана корта фаромӯш накар, акаҷон. Бо биё то боздид, акаи Ҷамилҷон. Боши, ака, боши. Акаи Канонҷон, ба хайр бошад. Шуморо кадом шамоло ба ин маҳалла овард? Домулло ба духтури ишқ корро оғоз кардааст. Ман ҳам гуфтам, як духтурро зиёрат кунам. Акаи Канонҷон, ки аз кори мо бохабар бошад, тамоми шаҳр овоза шудааст. Ҳо, ин домулло чӣ қобилиятҳо доштааст! Албатта, акаҷон, албатта. Ҳай намок, ба ту бовар накарда будам, аммо рост будааст. Ту намок хунук назарона нигоҳ накун, гапат рост будааст. Акаҷон, мардакҳои маҳалла дар назди домулло барои ин кор дар навбат меистанд. Вай ҳамаш бо нарху навои худша дорад. Барои акам боша, арзонтар. Шавкат. Лабай. Пул муҳим нест. Ман туро аз сар то по ғарқи пул мекунам, ту ғамгин нашав. Домулло дар куҷост? Дар масҷид аст? Не, ӯ дар офисаш аст, дар мағозаи ширинӣ. Набошад, меравем. Марҳамат, акаҷон, гузаред. Рафт. Ассалому алайкум, домулло. Ва алайкум ассалом, ва алайкум ассалом, ҷаноби Канон, хуш омадед. Э, хуш бошед, хуш бошед. Чӣ хелед? Ош шуморо хеле ёд кардем, домулло. Ба худо, мо хуб ҳастем. Шумо дар куҷоед? Чанд вақт шуд, надидем. Бале, рост мегӯед, домулло. Ба ман ягон гуфтанӣ надоред, домулло? Чиро? Шумо охир бисёр кори савоб мекардаед, яъне одамонро сиҳат мекардаед, муносибати онҳоро кушода мекардаед, монанди духтури ишқ. Шавкат, э, не, охир оғои Канон, ин воҳимаи инсонҳо. Охир ман танҳо тавсия медиҳам. Набошад, ман гӯё духтури ишқ шудаму ба дарди инсонҳо дармон шудам. Ҳама шикоя мебошанд. Ин хел нагӯед, домулло, хоксорӣ лозим нест. Аз шумо хоҳиш мекунам, ба розигии худо ба ман як ду тавсия медодед. Иншоалло, ба ман ҳам кӯмак мекунед, домулло. Аҷабо, мавзӯъ чист? Э, чӣ гӯям, домулло, гирифтори як ишқ шудам, домулло. Дарунам месӯзад, лекин он махлуқ калтакелас буд ку. Барои ба ин ҳол гирифтор карданаш духтар ба ман нигоҳ намекунад. Лабай, Левен. Комиссар Сарвиноз, чӣ, ман Бигӯ, охир. Хайр, набошад, мегӯям. Комиссарам, ман фикр мекунам, ки шумо зан ҳастед, ҳамин хел нест? Бале, зан ҳастам. Бовар кунед, занаки хушрӯй. Ташаккури зиёд. Не, ҳамаи занҳо хушрӯяну, лекин хушрӯгии шумо ранги афсонавие, хеле афсонавӣ. Азизам, ягон чиз гуфтанӣ ҳастӣ, бигӯ. Ман як арӯс дорам, мисли шумо хушрӯ аст. Бовар кунед, арӯсам хушрӯи бадай. Левен, зуд бипурс. Ягон кас аз ин ҷо гузашта бинад, фикр мекунад, ки ту ба ман таклифи мулоқот дорӣ. Бипурс. Не, магар ин хел мешавад? Астағфирулло. Ман танҳо дар бораи як чиз ҳамчун зан аз шумо тавсия гирифтан мехоҳам. Чӣ тавсия будааст? Хафа нашавед, шумо зани хушрӯед, аммо лекин ман як арӯс дорам, аз шумо да хушрӯтарам, беҳад хушрӯ. Хайр. Яъне ман мехоҳам аз шумо якчанд тавсия бигирам, чӣ хел кунем, ки ҳамо арӯсам ба ман ошиқ шавад. Ба худо, оғои Канон, ҳаминро гӯям, дар ин ҷо ҷентлмении мардонагӣ бисёр муҳим аст. Ҷентлмен мешавед, занҳо мардони ҷентлменро бисёр дӯст медоранд. Домулло, дар ин бора ягон мушкилӣ нест. Нисбати занон ман бисёр соҳиб эҳтиром ҳастам. Аммо ҷентлменӣ ба ин зан ҳеҷ таъсир намекунад. Ин аз занҳои медонистаи мо нест. Маро маҳв кард, маро медавонад. Гӯш кун, Левин, ба занҳо мардони ҷентлмен писанд аст. Бале, комиссарам, аммо яъне чӣ хел гӯям, ҷентлмен фоидае надорад. Ба мардони ҷентлмен он қадар аҳамият намедиҳад. Яъне мачо, фаҳмидӣ? Мачорам дӯст намедорад. Инро ман худам намедонам. Фикр кардам, фикр кардам, сарам омехта шуд, наёфтам. Оғои Канъон, занҳо ба мардони қаҳрамон бисёр таваҷҷӯҳ мекунанд. Қаҳрамон гуфтед? Айнан. Аз ҳамин сабаб ягон қаҳрамонӣ мекунед. Дуруст, ба худо ки дуруст. Домулло, ба худо ки ман инро 100% медонистам. Ҳатто як маротиба ба як рафиқам инро тавсия карда будам. Ана, оғои Канъон, донистан кифоя нест. Яъне чизе ки дар назария медонем, бояд татбиқ кунем. Валло ки рост мегӯед, домулло. Ба занон мардони қаҳрамон писанд аст, Левин. Қаҳрамон? Албатта, ту як рафта қаҳрамонӣ бикун канӣ, баъд мебинӣ ки аз басар меояд. Рост мегӯӣ? Аниқ мешавад. Кош ки барои ман ҳам ягон усули фоидаовар бошад. Ба шумо ягон кас қаҳрамонӣ кард, яъне фоида дорад? Албатта дорад. Қаҳрамони шумо кияй? Азизи ман. Сардорам, ман рафта ҳуҷҷатҳоро аз назар гузаронам, шумо шинед. Майлаш, Левин. Саломонам. Салом, Сарвиноз. Салом. Сарвиноз, бо ҳале гап задӣ, чӣ гуфт? Бубахш, аз хотирам баромадааст. Имрӯз кор бисёр буд, фаромӯш кардам. Ҳозир ба ӯ занг мезанам. Агар занг занӣ бисёр хуб мешавад. Охир шубҳааш зиёд мешавад. Ман ҳаминро мехоҳам. Ман занг задам, лекин намебардорад. Занг мезанам. Ҳоло камтарак кор дорам. Агар хоҳӣ, омада дар назди ту занг мезанам, мешавад? Майлаш, ташаккури зиёд. Майлаш, то боздид. То боздид. Ташаккури зиёд. Худованд чӣ муроду мақсаде дошта бошед расонад. Дастатонро як бӯса кунам, домулло. Мехел накунед. Саломат бошед. Худо ҳофиз. Худо ҳофиз. Меҳмонро гусел кунед. Уф, ҳар касе ки шунид ба наздам меояд. Ба ман ошиқ мешавӣ, Селин. Барои ман кӯҳҳоро чаппа мекунӣ, ман Фарҳоди кӯкан мешавам, ту бошӣ Ширин. Кӯҳро Фарҳод чаппа мекард ё Ширин, нафаҳмидам. Шумо маро хуб гӯш кунед. Чунон рафтор кунед ки гӯё хонум Селенро дуздида истодаед. Эҳтиёт кунед ки ягон зарараш нарасонед, ки баъд аҳволатон бад мешавад. Шуморо пора пора карда нобудатон месозам. Ака, барои боз ҳам ҳақиқӣ шуданаш ин хел ҳаракатҳои сахттар кунем, чӣ хел аст, на? Ҳоло як ҳаракати сахт мекунам, ана баъд мебинӣ аҳволатро. Ҳайвон! Эҳтиёт кунед, духтаро, зарар нарасонед. Маро фаҳмидед? Сардор, иҷозат деҳ, ӯро як то занам. Эй калағаз, ту хобӣ намефаҳмӣ ки сардор чӣ мегӯяд, а? Эй бачаи беақл, ту ҳоло аз мавзӯъ бехабар ҳастӣ, а барзагов? Ака, иҷозат диҳед ман як шапалоқи обдор занам, аз хоб бедор мешавам. Хомӯш шавед, хомӯш шавед. Равед аз инҷо, зуд равед, тайёрӣ бинед. Лаънатиҳо, зуд равед. Эй калладамои беақл, кору борошон якдигарро муш задан аст. Баъд ҳар дутон якдастиам духтар меқапед ва дар ҳамин ҳолат шумо духтарро ғам медиҳед ва қаҳрамони асосии филм Левин ба майдон меояд. Вақте ки ӯ меояд, воле! Ҳам вақт аз даҳанам чизе ки баромад, шумо бифаҳмед. Баъдам ҳолат дар ҳар ду гӯштон меқапам, ба ҳамин сарам дар каллаи беҳусӣ калла хати мезанам. Не, калла хати намезанам ки очкиҳо мешканад. Бо муш дар ротон мезанам, шумо дар замин мехелед. Баъд Селинҷонам мегирам, ачоқ карда мерам ай пай зиндагӣ. Аввал пулро гап занда, аз рӯи он фикр мекунем. Шумо дар қиссаи пул набошед. Пул барои Левин проблема нест, туғрияй. Пул и чирки дастай. Муҳим ки меҳната ҳалол бикунед. Ба шумо 100 сум аванс медиҳем. Маро гӯш кун, агар ба мо ягон чизи дуруст таклиф накунӣ, аз ҷайбат ҳамаи пулро мегирам. Тамом, тамом, шумо дарав одамо хато мефаҳмед. Чӣ мешавад ки ҳозир барои шуморо бодринг бихарам як килои? Ман шуморо 100 сум доданӣ нестам, як 3-4 килои бодрингтон мехарам, помидор мехарам. Қимата ки ҳозир дар телефонтон як 3-4 сумӣ мепартом. Ман хеле ноодам нестам. Э бародар, ай дасти ман 1 сум бигир, баракатш 1000 сум да зиёд ай. Агар негӯӣ, мо ба ин кор розӣ нестем. Тамом, тамом бародар, ҳаққи хизматон як гап занед чандай? 2000. 2000? Э бародар, дар 2000 мо пули 3 моҳа квартирама месупорам. Хайр набошад, ягон каси дигарро ҷустуҷӯ кун. Аз 2000 кам намешавад. Тамом, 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 ман розӣ 100%. Лекин бародар азиз, 1-2 моҳ ман қатитон зиндагӣ мекунам. Хона да ёрдам метам, рӯ бучин мекунам. Намешавад. Майлаш. Э акнун ман дар куҷо зиндагӣ мекунам? Дар хонаи комиссаронам. Бе ин ҳам ба ӯ пул иҷора намедиҳам ку. Тамом, ҳар моҳ ойлик ман мегирам, 100 сумӣ ту метавам. Агар розӣ бошед, бисёр хуб мешавад. Не, не, тамом, 2000 сума метавам, кора буд кунед, тамом. Бадбад нигоҳ накун бародар. Барои хонум Селен 2000 сум чия? Агар дар кор шава, ҷон ма фидо мекунам. Агар дар вақти амалиёт дар пӯчаи Селенҷон як хор биғалта, нагӯ ки хабармо накардӣ. Фаҳмиди оинасар? Фаҳмиди хушбурӯ? Шумо хуб медонед ки ман корманди органам. Агар дар вақти амалиёт ягон хатогӣ шава, баъд дар милисахона гап мезанем. Би шумо. Ах, хонум Селен, пирит кунед. Ҳар чӣ ки доштам барои шумо фидош кардам. Бародар, тез ҳисобаш кун. Дер шуд охир. Аз пайи кор шудан дар кор. Гӯш мекунам. Салом хонум Ҳале, ман Сарвиноз. Ту чаро ба ман занг мезанӣ? Бо кадом рӯз занг мезанӣ? Гӯш кунед хонум Ҳале, ман барои як нофаҳмиро аз байн бурдан зад задам. Охир дар байни ману Унал, яъне комиссар Унал, ба ғайр аз муносибати кор чизе нест. Бо ту гап задан намехоҳам. Нашунидӣ маро? Хонум Ҳале, шумо он рӯзе ки моро дар тарабхона дидед, ҳодисаҳо ҳақиқӣ набуданд. Шумо фақат як қисмашро дидед. Мо дар он ҷо як касе ки ба худкушӣ даст заданӣ буд, монеъ шуданӣ будем. Барои наҷот додани як шахс буд. Гӯш кардан намехоҳам, гуфтам. Аммо хонум Ҳале, охир шумо бо ин рафторҳоятон ба комиссар Унал бисёр ноҳаққӣ мекунед. Ӯ дар ҳақиқат шуморо бисёр дӯст медорад. Мо дар як масъала муносибат дорем. Ин ҳам бошад калтакелосро дастгир кардан. Хайр, ба шумо барори кор хоҳонам. Умедворам он калтакелосро то охири умратон дастгир намекунед. Аҳмақ. Ман нафаҳмидам, ягон чизи хато гуфтам? Калтакелас намегуфтӣ хуб мешуд. Аз пушти калтакелас мо бо Ҳале бисёр ҷанг кардем. Боз ҳам барои занг задана ташаккури зиёд. Охир ҳамаи чизе гуфтаам ҳақиқат буданд, Унал. Ту ягон гуноҳ надорӣ. Ҳале дар ин ҳангомҳо каме парешон аст. Қотилон шуморо нобуд месозанд. Ёрӣ диҳед! Эй, лаънатиҳо, чӣ кор мекунед шумо? خانم سلین شما خوب هستید؟ تمام خرد از ماشین رفتید. تماما نترسید، چون که جنتلمن لون شما را نجات داد. پروا نکنید. آمدم خانم سلین. ای چهارچشم، تو در اینجا چی میکوبی؟ ای برادر، ما پلیس هستم. در اینجا بودن من معنا دارد. شما چیکار میکنید در اینجا؟ اگه پرابلم دارید. مثل یک سگی بویگر کجایی که نرم همان جایی. آن آدمانی که خانم سلین رو زدن آدمان تو هستند. آن جنایتکارها رو زدم تو را قهر کردم. چه خیلی جنایتکار؟ تو چه میگویی؟ من برای نجات دادن خانم سلین آمدم. این زن یک قهرمان داشته میتواند. این هم باشد منم. با تو چی؟ خانم سلین یک قهرمان دارد، آن منم. تمام، این را از خاطر نبرو. شد اکنون بحث کردنتون هیچ در کار نیست. تشکر زیاد، در کار نیست. فهمو؟ خواهش میکنم خانم سلین، هر زمان فرمان برداری شمایم. خانم سلین، اگر این شما را ناراحت کرده ایستاده باشد امر کنید، من این را در حال دستگیر میکنم. چه خیلی دستگیر کردنی؟ ما در اینجا وظیفه شهروندی‌مان را اجرا کرده به یک زن کمک کرده ایستاده. سردار، وقتی ملاقات آمد بیاید از اینجا میرویم. چه خیلی سردار؟ تو کی هستی؟ سردار، من محافظتون هستم. تو دیدید خانم سلین، این ساختکار برای خود را در نزد شما قهرمان نشان دادن آدم فرمایش دادن. پای بردید آنها آدمان اینن. این یک بازی است، اینها فریبگرند. چی؟ تو کی را دروغگو میگویی چارچشمه؟ حاضر من تو رو. تو چی گفته ایستاده؟ دیوانه ای؟ ها؟ خانم سلین، با خدا که با او باور نکنید. تهمت کرده ایستاده است. این گوشلخه نسبت ما رشک کرده ایستاده است. تو درباره کدام مناسبت گپ میزنی ها ابله؟ خانم سلین، لطفا مرا ابله نگویید، خواهش میکنم. خانم سلین، هیچ خاطر نشوید. من این ابله رو برای بند تشکیل کردهش در حال دستگیر میکنم. امر کنید فرمان بردارم. تو درباره کدام جرمی بند تشکیل کردن گپ زده ایستاده ای؟ تو عقلت را خوردی گوشلخه؟ عقلت را خوردی؟ چه خیلی دستگیر کردن؟ من در اینجا وظیفه شهروندیم را اجرا کرده ایستادم. با یک زن محتاج کمک کرده ایستادم. ای بیامان، بازی ساختت آشکار شد. چی گفتنت را نمیدانی. خانم سلین یک قهرمان دارد، آن هم باشد منم. سردار، 300 سوم دیگر رو باید پرداخت کنی. سردار؟ چه خیر سردار؟ شما هم انتظار شوید، کم تطفر شما را هم دستگیر میکنم. رو دندان رفیقم را شکسته ای. در شرطنامه مونیخل نبود. استودیوی سامان فیلم تقدیم میکند.